салом дӯстони азиз, рӯзи ҳамагӣ иншолло ба хайру шодӣ бошад. духтарако бозам навори имрӯз аст. Анамин намуд коржикачако барои духтаро, барои апо, хоҳаро, духтаро. Нархошон сар мешавад духтаро 180 сомон то 190 сомон. 190 сомон духтаро нелез литоношай. Ани адатони холиш 180 сомони духтаро. Болоям 180, у 180. Фақат лезитон анаҳа да пешмастаку. Ине ё 190 сомон духтаро. Размеро IL сар мешавад то 2XL. Размеро хай гумтона I48 то 52 пушам мешавад духтаро. Доставка дорем ҳам ба шаҳри Россия, ҳам дохили Тоҷикистон. Размершон маламерка духтаро. Касе L мепуша ба хиёли маки 1XL гирад, удобнитар мешавад. کسی خریداره مرحمت WhatsApp در روی اکران هست نویسید.